ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, шахсияте ки моро эҳтиром мекунед, ба хотири мошинхарид тамошо мекунед. Число 5 августи соли 2025 сол, навори мошинои фурӯши арзон аз 50,000 аз 5000 сум нарх наво сар мешавад. ҳастай Daewoo Nexti ҳастай, BMW ҳастай, Astra FK ҳастай, Astra G ҳастай, Zafiraҳо ҳастай, Toyota ҳастай, Priora ҳастай. хулас навори беҳтарин баҳри шумо шид. рақамҳоро мегзорам, шояд ягон мошини фурӯшӣ боша, метавонед дар WhatsApp муроҷиат бикунед. мо реклама мекунем дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram. лайкотона гузорен, фикротона дар комментария ҳатман нависонда монен. аз кадом маркаи мошин шумода дар кораи то чанд сума? ҳамин хичи бигзорем бачаҳо. дар канали мо Saudo TV 01 подписатсия кунед. Канали мо фақат хона, мошин реклама мекунад. хулас ҳамин гапо навора сар мекунад бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метаҳем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали YouTube Saudo TV занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. Бародари азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед. бародари азиз, автори канали Saudo TV ҳастем. фурӯши хонаҳо дар сари кор дорем. ин канали Saudo TV 01 дар инҷа мошинаҳом навор мекунем. Opel Zafira дар Душанбе, солаш 2012 сол. просто бачаҳо мошина бинен, ина маркаи медонен, солои навшай, просто люкс даронаш бомба. 2012 сол, мотораш ди турбо бача азиз. дизелни 115,000 сомонӣ. ду рақам мегзорем, занг бизанем. WhatsApp дастӣ. Документош то январи 2026 ҳастай. утилизатсия дора, ба ҷои бо мега ҷои велосипед боркунӣ дора. мо як точкае дора ки велосипеда бор мекунем бачаҳо, ба ғайри багажа. хоб заводскои навигатсия дора бачаҳо, навигатсияи заводскои дора. варианти алиши ба хона ки дохили Душанбе дабоша, мега болои сум метавма. ё ки ягон Opel Ashkai, Opel Zafiraҳои дига боша, алишам мешавад. ҳамин хеле вариантҳо дора. дӯстон, худотон бо метавонен пирсон бошен ҳамроҳи соҳибмулк ина ҷои велигмонӣ. маслиҳат кунем бихарем бача азиз. анаки дар канали мо ҳозир подписатсия кунена, фикротона комментария кунед. ҳамин мошин ба ҳамин нарх оё арзанда ҳаст ё ки нестай? мо ҷидат мекунем фикрҳои шуморо. дуюм мошин Hyundai Starex, мошини мусофирбарӣ мегӯянд. соли 2001 сол, соли барориш. дар Душанбе ҳай бача азиз. дизелни 33,000 сум, ҳуҷҷат надора, утилизатсия дора. телефон, WhatsApp шона мегзорем, метавонен маълумоти пурраша оиди мошин бигирен. бисёри шахсиятҳо модан мепурсанд ки Starex-ҳо чо таъми чӣ меган саводош дар интернет дар амо бозоро мега камай. ҳаракат кунем Starex навор кунем. любителошон бисёр будай, талабото бисёрай. ба ҳам хотир ина мондем бача азиз. 33 дастӣ WhatsApp рақамоша мегзорем. метавонен аз номи канали ма Saudo TV 01 ҳами соҳиби мошин қатъи маслиҳат бикунем бача азиз. Mercedes бинен, Mercedes бача азиз. Mercedes Benz C-Class, солаш 94 ай. дар Душанбе 42,000 сомонӣ меганша. газу бензинай, объёмаш 1.8 механика. WhatsAppшон 8726 метавонен занг бизанен. мошин ягон дард надора, ҳуҷҷатош мақсад ҳастай. харидори конкретно занг бизанен, бо муомилаи соз дора. задагӣ пусидагӣ надора. состояние мошин созай. 42,000 сомонӣ, 94 выпуск, дар Душанбе, бензини газ.
видеоро дӯстон бо диққат тамошо кунед, сабр карда. Ҳамаи намуди мошинҳо ҳастай. Приора мондем, приора любителёш беҳад бисёр буд, навор кардем. Баъдан бо чӣ мондем? Тойотаи арзон мондем бачаҳо азиз. Бинед навора тамошо кунед. Toyota Corolla 2003 сол. Моторша бинед 1.6 бачаҳо, камрасход. 2003 Toyota Corolla. Сади накни мешини як аст каси намега ки мардак Toyota кесай. Ноҳияи ёбон 35000 сомонӣ, толка бензин, объём 1.6 механика. WhatsApp шона мегзорем, метавонем бо худотон маълумоти пураша дастрас бикунем бачаҳо азиз. Харидори аниқ фақат занг зана, иншоалло мо ҳам мардакем, ягон сум арзон мекунем, беҳуда нороҳат мо накунем. дохили мошин хушрӯ, ҳамин қаки механикай, автоматика не механика, ҳам хотир 35000 арзонаш монанд ки савдода бирава. 8110 WhatsApp-и соҳиб мулк ахиршай, аз номи канали ман дӯстон занг занед. Лайкотона дар видео гузорен, дар канал подписатсия кунед. Хонаҳотона, мошинотона, квартираҳотона видео падароӣ кунем, беҳтарин мешавад. BMW 5 Series 98 выпуск, душанбеда 37000 сомонӣ маромад. Бензини холӣ, мотор 2, механика. BMW механикӣ. Мошинча нархуш арзанда ҳай мега. ҳозир ма гаштесам. Ай салон ака пачка ай салон нестая. ҳуҷҷат яксола, нав кардагӣ, утилизатсия дора. Балоно навай, лабавои камтар, трешина. Саволи бисёр натен. Состоянии нормальяй. Лубои ҷо мерем мега 37000 сум занг занем. Комментарияро мехонам. Чӣ маркаи мошин любителёш бисёре ҳаморо навор кардан мегирам. Просто шумо коммент мекунен, баъзеша лайк намемонем комментора. Неки фикр накунем, мо мехонем бачаҳо, аз рӯи комментариҳо навор кардан мегирем. Анави видео бо комментариша нигоҳ мекунем. Daewoo Nexi ҳастае ки солиш 96, кони бодом дар қарор дора. 17900 сомонӣ, бензини газ. Мотор 1.5 механикӣ. Хуб, фанатои Nexi маромад мега. Техас мотор то 020626. Рул гидравлика. Хуб, бензин газ 100%. Запаскаш қати ҳастай. Хуб, 17900 сум савдои соз дора. Занг занем бачаҳо азиз. Lada Priora ҳастай бачакое ки ба хотири Priora моро тамошо кунанд. нигоҳ кунед 2009 солаи арзонакай 25000 сомонӣ. толка бензин, моториш 1.6 механика. ВАЗ Priora, Lada Priora. алиш намешава. мотор ранги соат кор мекуна. 100% ҳай. Коробка 100, калонкош просто меҷака. хуб, срочно сум дар кора, харидори серьёзне занг занед, конкретни муомилаи соз дора. фақат дар пеши мошин омада бинен, хушрӯ савдош мекунем. Як маслиҳати хуб, сар як пиёла чой бо иншоалло муомилаи соз мекунем. Мошина одаме ки мехара ба номаш мегзорем. одамое ки Priora харастен 2009 сол душанбеда 25000 сум. худтон пурсон бишем бачаҳо азиз. Astra FK, Opel Astra F хэтчбек 96 выпуск, душанбеда қарор дора. 38000 сум, люк дора. Бензин газ, мотор 1.6 механика. ҳолати беҳтарин. 7 моҳа ҳуҷҷат, утилизатсия дора. балоно нав, мотор, коробка ходовой сӯзай, краскаш бесарапина ҳай. полировка кардаге, хулоса мешини газа меҷиқӣ. ина маромад 38000 сомонӣ. Opel хэтчбеки 96 сол. аз номи канали Саудо ТВ дӯстон, ҳамин ҳозир занг бизанед. видео маъқул шуд ё не? Фақат фикротона комментария кунед. ками кам наворомона 2000-3000 одам тамошо мекунад. ками кам не ки ман намедонам барои чӣ лайк нест.
мошиноро комментария мекунем, мемонем. Дастгирӣ камай бачаҳо, фақат дастгирӣ шавад. Астраҷи арзонаки 98 сол. Ноҳияи Рӯдаки 47,000 сум марамат номерои транзит. Моториш 1.6 простой коробка механика номерои транзит. Яксола ҳуҷҷат 4 баллон нав срочна 47,000 сомонӣ аз номи канали Сав.тв. Дӯстон метонен муроҷиат бикунед. Ҳамин 98 сол, ҳамин 47,500 ба фикри шуморо арзанда боша ё не? Нагуфтанд ки моториш инжектора ё не, ё ки қабурғае чи нагуфтанд. Фикр мекунам простой ҳамин 47,000 меарзад ё не бачаҳо? Худотон комментарияда фикротон нависонда монед. Лайкҳоро гузорен, дар канал подписатсия кунен. Чизе ки дорен дар WhatsApp дар аввали видео мондагием. Метонен муроҷиат бикунен. Баъдан комментария кунед. Кадом маркаи мошин дар кор, мо наворуш мекунем бачаи азиз.